ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахшти ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор аст хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзин ва тариқи кредит. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо моро кунед, мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, аз территорияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ ва аз территорияи Рӯдакӣ, аз Душанбе, аз Ваҳдат Ҳисор ва квартирам аз шаҳри Бохтар ва Душанбе Ваҳдатам яъне аниқ ҳастад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 сомонӣ. бо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем. марамат рафтем. лайкотон ва видеоро подлиса кунем, фаромӯш накунем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленский район, дар қишлоқи Роҳатии Калон, болои Мойкач. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ. дӯстон азиз ки 3 дар хонааш тайёра зиндагӣ карда мешавад ва як дар дигаш яъне ки шикатур нокадай. 3 дар хонааш ремонти тайёр кардагиай. як халидор, як ошхона, як баня, як ҳоҷатхона, як аловхона, ҳезумхона боз оғулам дорад. гирди хона полни худ маҳкам дарахтони мевадиҳанда дорад. боз як тайга бочкаи дутонагай, сетонагай хеле бочкам барои обам дорад. хона мегӯяд ҳуҷҷатош 100% мегӯяд сертификат дорад. хонаи навсох 3 дар хонааш тайёра барои зиндагӣ кардан. бози қайдигар шебен қум хеле чизо маҳсулотҳои сохтмониям дорад. хоб дастирошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ. боз камтар дига мегӯяд муомила мекунем. ин ҳамин рақамошон аст, номери Россия пайстияни кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо WhatsApp пайваст доранд. номери Россия аст, кор мекунад ва имо WhatsApp чам бисёр соат гирён аст. 290 бо кадоме ки мехара арзонтар муомила мекунем мега соҳибшон. территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, қишлоқи Роҳатии Калон, болои Мойкач. ҳамагӣ 6 сотиқ замин, хонаи тайёр, як хонаш беримота, дига ҳамаи хонаш тайёр аст. марамат дига маълумотҳои пурра ва 100% тариқи телефон аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз, шумо агар чунин хонаи фурӯшӣ, замин, мошин, квартира ягон чӣ барои реклама бошад, мо дар фурӯш мегузорем. сурат маълумотша дар WhatsApp имо моро кунед, мо дар видео оянда фурӯшда гузошта мемонем. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, ки ин нашам қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленский район, тариқи кредитам мешавад. ноҳияи Рӯдакӣ, қишлоқи Ҳасанобод гуфтага аст соҳибшон. гирду ванаш полни худ одамҳо зиндагӣ доранд. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардага. дӯстони азиз ки хона дар тиреза дорад, шкатур монтаж кардага аст, фақат дар тиреза мечаспонен, медоре зиндагӣ мекунен. гирди хона полни худ маҳкама, обанбор дорад, як кам аз дига қум, санг, шебен хел чизо дорад. хона тариқи кредит 1 сола дода мешавад. агар кадоме ки мошин дорад ба мошин иваз мешавад ва агар ки сумкати кадоме мегирад 140 000 сомонӣ аст, бо арзонтарам мешавад. ин ҳамин рақамо мегафонда имо, WhatsApp, Viber ҳама чи иваз дорам. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, хона тайёр аст, чизи 14 ҳамаш ҳаст, дар тезаш мечаспонда метиҳанд. боз ҳамин хел хона чанд намуд дига вариантҳоам доранд ки тайёршам, бетайёршам, нархҳои қиматшам, нархҳои арзоншам ҳастанд. ба кадоми шумо ки аз территорияи Рӯдакӣ, Ленский район ки хона лозим бошад, ин ҳамин рақамода занг занед, вариантҳошонам ба шумо пешкаш мекунанд. чанд намуд вариант доранд ки ҳамашон тариқи кредит ва тариқи наличӣ ва алиш ба мошин мешавад. марамат занг занед, ба шумо маълумотҳои пурраша ҳамаша фаҳмонда метиҳанд. нархи хона 140 та бо арзон мешавад ва тариқи кредит 1 сола дода мешавад. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, дар ҷамоати Калалин гуфтага аст, пеши бозорчаи Варашии Лобод, яъне ки сентри ҳами Ҷалолиддини Балхи Румӣ, пеши бозор, мактаб, магазин, обшим ҳама чи дар пешаш аст. сентр дай 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардага. дӯстон ки хона хайр ремонту средняй, як халидори дароз, якта баня, як ошхона, як кам аз дига санг, як кам аз қум бо як чанд кам аз дига мегӯяд хока дорад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% мегӯяд соҳибшон, мактаб, садиқ, бозорча, бозор ва масҷид ҳамин хел шуд дар наздикиш аст. хона хай як тарафаш ҳуя, ду тарафи гаш маҳкам аст. дӯстон азиз ки лаби роҳи Калонда, гирду ванаш полни худ одамҳо зиндагӣ доранд. главни
об свет позитсияни ҳастад. Дӯстон азиз ки ҷои бениҳоят хуб дае. Агар ки ин хона ки маъқултон набошад ки ҷои заминшон кушода метавонед ки хонаи нав када гирен. Хона барои зиндагӣ айни ҳол средняй 100% мешавад. Банияк дурун шудае. Дастфирошро мегад фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, боз арзонтара мешавад. Агар ягон квартира аз Душанбе боша мегад ба квартираам алиш мешавад. Кадоми сумкати мегирад 250 000 сомонӣ бо конкретна арзон муомила мешавад. Хоб ин ами рақамошон аст номери Россия позитсияни кор мекунам ва дар ин рақамошонам имо WhatsApp пайваст дорам. Марамат занг зад дига маълумотро фаҳмода метиҳам. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон хонаи фурӯшии тариқи кредит аз территорияи Душанбе Рӯдакӣ. хона дар Ленский район дар Кирпични гуфтагӣ аст. аз канал боло пеши гимназия 5 микрорайон. дӯстони азиз амихе наистиан нояи Рӯдакӣ Кирпични ай канал боло пеши гимназия 5 микрорайон. ҳамагӣ 3 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр аст ки хона шкатур дорад, монтаж кардагӣ аст, обсвечам аст, як калидор ошхона баня дурун шуда, хона берун полни худ рангу бор кардагӣ аст, фақат дарунуш мондагия, яъне ки дарунуш рангу бор нокадае. дастфирош нафрӯхта мешавад бо нархи 133 000 сомонӣ бо арзонтарам мешавад ва тариқи кредит яксола дода мешавад. агар мошинам дошта бошад мошинкатиам алиш карда мешавад. ҳамин хел хонаҳо бо чанд намудига вариантҳо ҳастае ки метавонед ки шумо тариқи телефон яъне маълумотша гирен. ин ами рақамошон аст мегафон позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо WhatsApp пайваст. дӯстон азиз кадоми шумо ки мехарен арзон мекунанд, кадоми шумо агар қарз мегирен кредит яксола метиҳанд ва агар мошинам дошта мошини шуморо қабул карда яъне маслиҳат мекунанд. ҳамин хел хона гуфтум бо арзонтаршам аст. марамат шумо занг занед ба шумо ҳамаи вариантҳои хонаҳошона пешкаш мекунам. лайкҳоро фаромӯш накунед гузорен ва силкаи навора падлисаш кунед. чӣ намуд рекламае ки дошта бошед сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дӯстони азиз мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар маҳаллаи Гулпарвар гуфтагӣ аст Соҳибуш. хоб духонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад 43 квадрати метр бо свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баниямаш алоҳида. ду дар хона отдельна калидорш кати бо ҳоҷатхона, ҳаммом алоҳида мега соҳибшом 43 квадрати метр бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. дар ҳамин хона чизе ки ҳаст ҳамаш бо чизи чораш фурӯхта мешавад. шаҳодатнома, ҳамаи ҳуҷҷатҳои хона, техпаспорт дорад. давоми маълумот ва дигар чошава мегад тариқи телефон фаҳмода метиҳем. дастфирошона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ, боз арзонтара мешавад. инам хеле домои нав аст. инам хеле домаи квартираи нав ремонт кардагӣ ҳама шартош муҳайё. хеле намҷа рақамошо тисел бо дигар маълумотша мегирем. дӯстони азиз тоқа одамони харидор мегад занг зарад, чунки одамои коргаре мегад фақат беҳуда мегад нороҳат накунанд. маърамат барои одамони харидор. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пеши мағозаҳои Ваҳдат гуфтагӣ аст Соҳибуш. назди мағозаи Ваҳдат. номи мағозашон ҳамин хел ном доштае. хоб якхонага квартира аст ки дар 4 ошӯна қарор дорад ки доми нав аст 44 квадрати метр. духонагам када метонед. як калидори дароз, як ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ бо сифатҳои баланд беҳтарин ҳолат дар мега соҳибшон. доми нав, ҳамаи шартош муҳайё, термис, ванна, ошхона, яъне ки ҳамаш аддина ремонтҳои беҳтарин карди. хай бе ягон таъриф. наздашда мегад мағозаҳо, мактаб, чизои лозимӣ лаби роҳи калон ҳама чи наздикӣ шуда ҳастае. нархи квартира мегад 250 000 сомонӣ гуфтесиям бо кадоме ки мехара омада бина маъқул шид муомила мекунанд. ин ами рақамошон аст мегафон кор мекунад. аз ами рақамо дигар маълумотҳои пурраша метавонед ки гирен. дӯстони азиз шумо дам агар чунин рекламаҳои заминҳо, мошинҳо, квартира, ягон хона, ягон маҳсулот чӣ намуде ки реклама ки дошта бошад маърамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо мо рӯй мо дар видеои оянда ҳамин хел фурӯшда мегузорем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон инашам аст аз территорияи Душанбе пойтахт дар райони Сино гуфтагӣ аст 102 микрорайон. шаҳри Душанбе пойтахт дар райони Сино 102 микрорайон ки ҳамаи саун мегад маршрут дорад.
خب دوخونگا کوارتیر هست که در پنجم اوشونه قرار دارد. 52 کвадрати метр. باب سوی تامین است. اوشخانه بانیا حاجتخانه دارد. دوم میگد 5 اوشونه میگد صاحبشون ادکت لیست ремонтои بهترین کدگی با همه شرایط زندگی. با بعضی چوش فروخته میشد. خیلی بوینش را از انگزده خودتون انیق میکنین. خانه میگد جای بهترین ده کدامی که میخرد اومده بینه. دوستان عزیز این خیلی سایستینه، این خیلی کامنتای. نرخ کوارتیر میگه 380 تای با کدامی که میخرد ارزانتر میشود. 52 کвадрат که درون کوارتیر خیلی شد و همش 100% است. یگو معلوماتای ایلاوگی اگر خواهید فهمیده در رقمشون است کار میکنه مگافون میتونید که زمین رقمو دیگه معلوماتش گیریم. کدام نمودی که کوارتیری که میخرید در کامنتر نویسید، ما در ویدیو آینده جدا کرده پیشکش میکنیم. فرض دارد خانه های زمینه مشتری در کامنتر نویسید، ما البته از آدمان فروشنده ها جدا کرده برای شما ویدیو کرده پیشکش میکنیم. هشتم کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان، قرار دارد در شهر بختر. خیلی که در کامنتر خواهش میکنه که فقط از شهر بختر کوارتیر مونیم. کوارتیر نوبتی مو از شهر قرغون تپه در سنت در شبچروغ که دو خانگاه کوارتیر در چهارم اوشونه 40 کвадрати метр. اینم خیلی دومای کیرپیچینی، اینم خیلی سویتسکی. ремонту کدگی است. یک کلیدار آشخانه بانیا. خانه میگد با چیز چوراش میفروشیم. ترمیز، خالادینیک، کانسانر داره میگد خطیش یعنی میتیان. ремонти خانه نه زوری نه بیزی و یعنی که ساده برای زندگیتون 100% میشود. نزد سامونی وокзал بازار همش در نزدیکیش همگی با نرخ 230,000 سامونی میگه نرخ کوارتیر هست. با همیرم ارزانتر کرده میتیم. دوستان عزیز خیلی واریانت خوب است. با خطیش ترمیز، خالادینیک مثل کانسانر داشته. این همین رقمش راست تیسل کار میکنه. ای همین رقم میتونه که معلوماتی بیشترش گیرین. دو خانگاه کوارتیر در شهر بختر در شبچروغ مرامت زنگ زنین. اگر شما دم چونی رکلامی که باشد مثلا کوارتیر خانه زای ماشین ما در اکران ما فروش میگذاریم. خب در این موضوع هم خانه فروش بود پیشکش نکردم تا ویدیو آینده. خدا نگهبان همه شما.